13 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои аз навсозии кӯчаи Абдулаҳад Қаҳоров санги асос гузоштанд. Навсозии роҳ аз хиёбони Саъди Шерозӣ то даромадгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе сурат гирифта барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт, дучарха ва пиёдагардон мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ фароҳам оварда мешавад. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хушҳолӣ аз иқдомҳои раиси шаҳри Душанбе дар самти бунёди роҳу пул ва гузаргоҳҳои замонавӣ коргарону мутахассисонро барои иҷрои саривақтию босифати корҳо вазифадор намуданд. Дарозии роҳ 6.6 километрро ташкил намуда аз ду самт барои воситаҳои нақлиёт 8 хати ҳаракат сохта мешавад. Дар қисматҳои алоҳидаи роҳ 2 хати алоҳидаи дигар барои нақлиёти ҷамъиятӣ пешбинӣ шудааст. Ҳамзамон 5 роҳи дусатҳа мутобиқ ба талаботи ҷаҳонӣ сохта мешавад. Роҳҳои дусатҳа дар буриши кӯчаи соҳилӣ бо ҷанубӣ бо сохтани пул дар болои дарёи Душанбе, дар буриши кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ бо кӯчаи Қаҳоров, дар буриши кӯчаи Абай бо Қаҳоров, дар буриши хиёбони Саъди Шерозӣ бо Ҳофизи Шерозӣ ва гузаргоҳи дусатҳа бо пул дар буриши кӯчаи Ҳабибулло Назаров бо Шерализода сохта ба истифода дода мешавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи коргарону мутахассисонро ба иҷрои босифати корҳо ҷалб намуда супориш доданд ки роҳ дар муҳлати 2.5 сол мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта ба истифода дода шавад. Аз навсозии кӯчаи Қаҳоров аз хиёбони Саъди Шерозӣ то сарҳади ноҳияи Рӯдакӣ оғоз гардид. Дар ин радиф паҳноии кӯчаи мазкур аз 30 метр ба 60 метр васеъ карда мешавад бо 8 хати ҳаракат ва инчунин 2 хати ҳаракат барои нақлиёти ҷамъиятӣ пешбинӣ гардидааст. Тамоми иншоотҳои коммуникатсионӣ, яъне ки хати барқ, алоқа, газ, гармӣ аз навсозӣ мегарданд ва инчунин дар лоиҳаи мазкур инчунин сохтмони 5 роҳи дусатҳа ба инобат гирифта шудааст ва ин роҳ яке аз роҳҳои беназир дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. Тамом масъулаҳои сохтмоние ки дар сохтмони иншооти мазкур истифода бурда мешаванд ба ғайр аз битум ин масъулаҳои ширкатҳои ватанӣ ба ҳисоб мераванд. Лоиҳа бо риояи тамоми стандартҳои маҳаллӣ ва байналмилалӣ ба таҳия гардидааст ва дар давоми 2.5 сол сари вақт ва бо сифат ба анҷом дода мешавад. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва тинҷию оромии ватани маҳбуб иҷрои супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби шаҳрдорӣ ба ҳамин гуна бунёду ба истифода додани роҳҳои замонавӣ мусоидат мекунад ки назир надорад. ҳамзамон дар ҳамин рӯз техникаю механизмҳо ва масолеҳи сохтмоние ки барои бунёди роҳи кӯчаи Қаҳоров истифода мегардад муаррифӣ карда шуд. қисми зиёди масолеҳи сохтмонии истифодашаванда аз ҷумла тахтасангҳои оҳану бетонӣ, қубур бо андозаҳои гуногун, асфалт дар шаҳри Душанбе истеҳсол карда мешавад. бунёди роҳи кӯчаи Қаҳоровро корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авесто гурӯҳ анҷом медиҳад. Техникаҳои навай маошҳои хубай ба авқотҳои гарм сари либос таъминем. раиси шаҳр миннатдорем. корхонамон нағз фаъолият дорад. 1 сол пеш аз ҷониби раиси шаҳр бинои нави замонавӣ, техникаҳои нав доданд. Сохтмони кӯчаи Қаҳоров оғоз шид, мо саҳми худро дар ободонии шаҳр мегузаронем. соли 2022 ба истифода додани маҷмӯаи истеҳсолии корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои босифату бо арзиши нисбатан паст дастрас шудани 39 номгӯи маҳсулот асосан барои роҳсозӣ ва бунёди роҳҳои ҷавобгӯ ба талаботи ҷаҳони муосир имконият фароҳам овард. корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз ки 13 сентябри соли 2022 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷмӯаи коргоҳҳои истеҳсолӣ ба истифода дода шуд. Дар корхона зиёда аз 39 номгӯи маҳсулотҳои ки дар сохтмони иншоотҳои роҳсозӣ истифода бурда мешавад истеҳсол мегардад ва ҳамаи маҳсулотҳое ки дар корхона истеҳсол карда мешавад бо сатҳу сифати баланд ва бо талаботҳои лоиҳавӣ истеҳсол карда дар иншоотҳо истифода бурда мешавад.
аз ҷониби корхонаи воҳид давлатии росос бо маблағгузории мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри душанбе корҳои сохтмонии кӯчаи қаҳоров аз хиёбони Саъдии Шерозӣ то ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ оғоз гардиданд ва дарозии иншоот 6,4 километр дар бар гирифта дар доираи лоиҳа боз сохтмони роҳи дучарха яъне дучархаронӣ ки бо дарозии 4,2 километр ва пиёдароҳ 12,2 километр ба инобат гирифта шуда ва дар доираи лоиҳа пурра татбиқ карда мешавад. дар корхонаи воҳид давлатии росоз зиёда аз 6 адад техникаҳои роҳсозии сохтмонӣ фаъолият мекунад ки ин ҳам бошад соли 2022 аз ҷониби мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри душанбе 41 адад техникаҳои махсус ба корхона ворид гарданд ки дар иншоотҳои роҳсозӣ истифода бурда шудааст ва ин барои баланд бардоштани сатҳу сифати корҳо мусоидат мекунад. хоб ба ғайр аз иқтидори техникии корхона дар назди корхонаи воҳид давлатии росоз озмоишгоҳ фаъолият менамояд ки тамоми маҳсулотҳое ки дар иншоот ворид мешавад аввал аз санҷиш гузаронида шуда баъд барои истифодабарӣ дар иншоот иҷозат дода мешавад ки дар озмоишгоҳ 110 адад таҷҳизотҳои ки аз хориҷи кишвар ворид гарда шуда истеҳсоли ширкати Матести ҷумҳурии Италия мебошад пурра фаъолият менамояд. аз навсозии кӯчаи Абдулаҳад Қаҳоров бо сохти меъморӣ, имкониятҳои васеъи хизматрасонӣ ва зебогӣ дар Тоҷикистон дар доираи иқдомҳои шаҳрдорӣ ҷиҳати иҷрои супориши роҳбари давлат барои ба шаҳри пешрафта табдил додани пойтахти мамлакат амалӣ мешавад. амалишавии чунин лоиҳа бо 5 роҳи дусатҳаву имкониятҳои васеъ барои ҳаракати нақлиёт, роҳи махсус барои нақлиёти ҷамъиятӣ, дучарха ва пиёдагардон дар шаҳри Душанбе бори аввал сурат мегирад. сохтмони роҳ аз хиёбони Саъдии Шерозӣ то даромадгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани имконияти хизматрасонӣ дар соҳаи роҳу нақлиёт мусоидат мекунад. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди роҳ, пул ва гузаргоҳҳои дусатҳаи замонавиро дар шаҳри Душанбе намунаи асосии амалишавии нақшаҳои ҳукумати мамлакат аз ҷониби шаҳрдорӣ ҷиҳати ба пуррагӣ раҳоӣ бахшидани Тоҷикистон аз бомбасти коммуникатсионӣ арзёбӣ карданд. ضمن معرفی نقشه‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه معلومات داده شد که بنیاد راه‌های چند کوچه و خیابان و گذرگاه‌های دو سطحه آغاز می‌گردد. ساختمان راه‌های دو سطحه کوچه قهاروف در برش خیابان نعمت قره‌بایوف، در برش کوچه ساحلی با از نوسازی پل بالای دریای دوشنبه، در برش کوچه قهاروف با خیابان حافظ شیرازی و در برش خیابان سعدی شیرازی با صدرالدین عینی با از نوسازی پل راه آهن آغاز می‌گردد. حالا آخران کارها برای اساسناکنی تکنیکی ادامه دارد. همزمان آینده بنیادی راه از کوچه قهاروف تا دروازه شرقی با درازی 11.2 کیلومتر 8 خط حرکت از دو سمت و یک راه دو سطحه، ساختمان راه از محله چارتوت تا محله چیرتک شهر وحدت با درازی نزدیک 40 کیلومتر با 6 خط حرکت از دو سمت، یک پل و 4 گذرگاه دو سطحه در نظر است. بهر تطبیق نقشه گنرالی شهر دوشنبه برای ساختمان و از نوسازی راه‌های اتومبیلگر در خیابان سعدی شیرازی 4 عدد راه دو سطحه و در کوچه قهاروف از خیابان سعدی شیرازی تا سرحد ناحیه رودکی 5 عدد ساختمان راه دو سطحه به نوبت گرفته شده است. راه‌های دو سطحه برای کم کردن سرباری واسطه‌های نقلیات و برای تامین بمانعیت حرکت همه نمود واسطه‌های نقلیات که از خیابان و کوچه‌های ذکر شده حرکت می‌کنند مساعدت می‌نماید. امروز در دایره اجرای سپارش‌های پیشوای معظم ملت هدف رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با بنیاد راه و پل و گذرگاه‌های دو سطحه و سه سطحه روانه کرده شده است که خدمت‌رسانی راه و نقلیات را در پایتخت مملکت با طلبات جهانی مطابق می‌گرداند. اقدام و تشبس‌هایی که در سال‌های نزدیک عملی می‌شوند جهت به شهر پیشرفته تبدیل یافتن دوشنبه، افزون شدن زیبایی پایتخت مملکت، تأسیس جای‌های نوی کاری و بهترشوی سطح زندگی مردم و در همه سمت و ساحه‌ها از خدمت‌رسانی معاصر شهرداری بهره‌ور گردیدن ساکنان و مهمانان پایتخت مساعدت می‌کند.